салом ба ҳама дӯстони азиз. хуб чӣ мегӯед дар бораи бозиҳои дишаб? мо бо ҳам ҷоми ҷаҳонии клубҳоро тамошо кардем ва ростӣ шаби аҷоиб шуд. бозиҳои ҷолиб буданд, сенсатсияҳо шуд, голҳои зебо задан ва воқеаҳои ғайричашмдош рух дод. аз ҳамин сабаб имрӯз қарор кардем ки ҳамаашро якҷо муҳокима кунем. имрӯз сухан дар бораи ду гурӯҳи муҳим меравад ки дар онҳо ҳодисаҳои аҷиб шуданд. гурӯҳи аввал бозии Порто бо Интер Майами ки Месси боз нишон дод ки ҳоло ҳам яке аз беҳтаринҳост. гурӯҳи дуюм бозии ПСЖ бар зидди Ботафого ки дар он шабона воқеан сенсатсия шуд. ПСЖ бохт. пас имрӯз гап мезанем ки кӣ ҳамаро ҳайрон кард, кӣ хуб бозӣ накард ва кӣ метавонад то охир барои ҷом мубориза барад. ба ҳар ҳол як чизро ҳам бояд гӯем, ҳама ин бозиҳоро мо дар канали телеграми ман якҷоя мустақиман тамошо мекунем. дирӯз ҳам бо шумо якҷо менишастем, тамошо мекардем, суҳбат мекардем, ҳар як лаҳзаро муҳокима мекардем. агар ту ҳам хоҳӣ ки бозиҳои ҷолиби ҷоми ҷаҳонии клубҳоро бо сифат ва дар давоми бозӣ бо ман ва дигар мухлисон тамошо кунӣ, ба канали ман даро. ссилкаш дар поёни видео ва описание гузошта шудааст. акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, бозиҳои ҷоми ҷаҳонии клубҳо бо шавқу завқ гузашта истодааст ва барои бозам ҷолибтар гузарондани онҳо шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо ҳамеша коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин барои нафарони нав мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777. шахсоне ки аввалин бор регистратсия мекунанд ва дар вақти он промои моро истифода мебаранд, дар аввалин пардохти худ метавонад то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус дар ҳисоbatон гирад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео гузошта шудааст. имкониятро аз даст надиҳед. футбол ин танҳо бозии ситораҳо нест, ин бозии ҷасорат ва кори даста аст. имрӯз мо дидем ки чӣ тавр як дастаи бразилӣ бо ақл ва рӯи қавӣ тавонист ПСЖро шикаст диҳад. 1-0 ин ҳисоби оддӣ нест, ин як гапи калон аст. дар дақиқаи 36-ум игр жезус ҳамлагари 24-солаи Ботафого як голи муҳим зад. ин ягона гол буд, вале кофӣ шуд ки ПСЖ мағлуб шавад. ҳамагӣ 4 бор ба тарафи дарвоза зарба заданд ва ҳамаи он зарбаҳо ба дарвоза расид. акнун бинед ПСЖ чӣ кард. 14 зарба зад, вале ҳамагӣ дуtoаш ба дарвоза расид. бале онҳо 70% тӯбро дар даст доштанд, вале хатарнок набуданд. мисли он буд ки тӯбро мечархонанд, вале фикри гол задан надоранд. 70% тӯб дар даст, вале мағлуб шуданд. ҳамаи рақамҳо гап мезананд. ПСЖ монанди он дастае набуд ки Атлетикоро мағлуб карда буд. эҳтимол Ботафогоро ҷиддӣ нагирифтанд, вале дастаи бразилӣ хеле хуб бозӣ кард, бо тартиб ва бидуни тарс. аз соли 2012 то имрӯз ягон дастаи амрикои ҷанубӣ клуби қаҳрамони аврупоро набурда буд. он вақт Коринтианс Челсиро бурд, ҳоло Ботафого ПСЖро мағлуб кард. ин бозӣ финал набуд, вале натиҷа хеле бузург аст. игр жезус бозингари рӯз, ин аллакай голи дуюми жезус дар ин мусобиқа аст. дар бозии аввал бо Сиэтл низ голи ғалабаро зад ва акнун ҳам ба ПСЖ. ду бозӣ ду гол ва ҳарду голҳо ба дасташ 3 имтиёз оварданд. бешубҳа беҳтарин бозингари бозӣ шуд. ҷадвали гурӯҳи Б пас аз ду давр: якум Ботафого 6 имтиёз, дуюм ПСЖ 3 имтиёз, сеюм Атлетико 3 имтиёз, чорум Сиэтл 0 имтиёз. Ботафого ҳоло дар ҷои якум аст. барои ба даври яккаш баромадан барояшон мусовӣ бо Атлетико ҳам кифоя аст. вале агар Атлетико онҳоро шикаст диҳад ва ПСЖ Сиэтлро мағлуб кунад, се даста бо 6 имтиёз мешаванд. он гоҳ ҳамаи чиз аз натиҷаи байни ҳам ва фарқи голҳо вобаста мешавад. гапи охир, ПСЖ ин дастаи беошкор нест, вале агар бозиро беидея ва ҷиддият бубаранд, ҳатто чунин даста метавонад бохт кунад. бозӣ на танҳо бо номҳо, балки бо бозии воқеӣ бурда мешавад. Ботафого бошад нишон дод ки онҳо барои ҷиддӣ рақобат кардан омодаанд. агар Атлетикоро ҳам шикаст диҳанд, шояд то финал бираванд. шаби таърихӣ дар Майами. Месси боз як бор нишон дод ки чаро ӯро беҳтарин мегӯям ва ин дафъа не барои омор, балки барои таърих. Интер Майами дар даври дуюми чемпионати ҷаҳонии клубҳо бар Порто бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. ин танҳо як бозии оддӣ нест, ин як воқеаи муҳим аст. бозӣ ба роҳат оғоз нашуд. аллакай дар дақиқаи 8 Само Агехова ба дарвозаи Интер Майами пеналти зад ва ҳисобро кушод. пас аз ин Порто ба назар беҳтар менавохт ва тамоми қисми якуми бозиро зери назорат дошт. аммо баъди танаффус Интер Майами пурра дигар шуд ва Месси низ. дар дақиқаи 48 Теласко Сеговия ҳисобро баробар кард ва баъд зарбаи ҷаримавии зебои Месси дар дақиқаи 54 ки тӯб рост ба гӯшаи дарвоза рафт ва бозиро ба фоидаи Майами гардонд. ин голи панҷуми ӯ дар ҳайати даста буд ва ӯ ҳамагӣ 61 бозӣ кардааст. статистикаи олӣ. ин гол барои Месси бисёр муҳим буд. ин 68-мин голаш аз зарбаи ҷаримавӣ дар тамоми карьераш аст. акнун ӯ дар ҷои сеюм дар рӯйхати беҳтарин голзанони зарбаи ҷаримавӣ
аст. Танҳо 2 нафар пештар аз ӯ ҳастанд: Пеле ва Жуниньо. ӯ бозингари беҳтарини бозӣ эълон шуд ва ин сазовур аст, чунки маҳз голи ӯ ғалабаро овард. Вале ин бозӣ аз як гол ё як натиҷа бештар аст. ғалабаи Интер Майами бар Порту як рӯйдоди таърихист. Ин аввалин ғалабаи як дастаи конкаф, яъне минтақаи Амрикои Шимолӣ ва Марказӣ дар баробари як дастаи аврупоӣ дар мусобиқаи расмии FIFA мебошад. То ҳол дастаҳои аз ин минтақа кам ба чунин муваффақият даст ёфта буданд, махсусан вақте ки сухан дар бораи бозӣ бар зидди клубҳои пурқуввати Аврупо меравад. Ин натиҷа нишон дод, ки футбол дар Амрикои Шимолӣ дигар он футболе нест, ки солҳои пеш буд. Имрӯз дастаҳо аз лигаи MLS на танҳо барои иштирок меоянд, балки барои ғалаба ва барои рақобат кардан бо беҳтаринҳо. Интер Майами исбот кард, ки имконият дорад ҳатто як клуби маъруф ва пуртаҷрибаро мағлуб созад. Ин ғалаба барои худи MLS низ як иқдоми нав аст, ки нишон медиҳад вақт дигар шудааст ва сатҳи лига рушд мекунад. Ва дар маркази ҳамаи ин тағйиротҳо Лионел Месси қарор дорад. ӯ танҳо як бозингари собиқадор нест, ӯ роҳбар аст. ӯ он касе аст, ки ҳатто дар синни 37-солагӣ метавонад бозиро ба фоидаи даста гардонад. ҳузури ӯ ба Интер Майами на танҳо эътибор, балки бовару шанси воқеӣ меорад. бо вуҷуди син ва таҷрибаи зиёд, Месси мисли ҳамеша муҳаррики асосии даста аст. ҳар вақте ки дастаи Майами ба мушкилӣ дучор мешуд, ҳама ба сӯи Месси менигаристанд. ӯ ҳамеша дар ҷои лозима буд. ҳатто голи ҷаримавии ӯ на танҳо як гол буд, ин рамзи ирода ва қувваи рӯҳӣ буд. ин нишон дод, ки вақте як нафар ба худ ва ба даста бовар дорад, шикастани ҳар рақиб имконпазир аст. Лионел Месси боз як бор нишон дод, ки ӯ то ҳол метавонад таърих созад. ӯ бозии хуб нишон дод, ба даста ғалаба овард ва бори дигар худро дар сатҳи баланд нигоҳ дошт. гарчанде бисёриҳо фикр мекарданд, ки карьераи ӯ дар поён аст, аммо ӯ ҳар дафъа нишон медиҳад, ки ҳоло ҳам коре кардан мехоҳад ва метавонад. Месси танҳо бозингар нест, ӯ афсонаест, ки ҳоло ҳам саҳифаҳои нави таърих менависад. ӯ дар ҳар як бозӣ нишон медиҳад, ки футбол танҳо дар бораи ҷавонӣ нест, он дар бораи ақл, таҷриба ва дилест, ки барои ғалаба метапад. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гайров, хайбардарон дар паноҳи Аллоҳ.